мегузарем ба бозиҳои гурӯҳи аи мусобиқот. дар ин гурӯҳ ғолиби ҷоми осиё 2023 дастаи мунтахаби қатар ба ғалабаи комили худ дар 4 вохӯрӣ сазовор гардид ва дар даври чорум бар дастаи кувайт бори дигар бо натиҷаи 2-1 зафар ёфт ва бо касби 12 имтиёз ба даври бозиҳои минбаъда гузашт. дар ин гурӯҳ дастаи мунтахаби афғонистон бар ҳиндустон дар сафар бо ҳисоби 2-1 ғалаба карда шумораи имтиёзҳояшро бо мунтахаби ҳиндустон ки дар зини дуввум аст баробар кард ва имконияти ба даври бозиҳои минбаъда баромаданро аз даст надодааст. дар гурӯҳи б дастаи мунтахаби ҷопон ҳам бо 9 имтиёз пешсаф мебошад ва дар даври чорум вохӯрии ин даста бо мунтахаби Кореяи Шимолӣ барпо нагардид. ҳолон ки дар бозии рафти ин дастаҳо футболбозони Кореяи Шимолӣ ба Ҷопон омаданд ва бо натиҷаи 1-0 мағлуб шуданд. дар ин гурӯҳ дастаи мунтахаби Сурия Мянмарро бо натиҷаи 7-0 шикаст дод ва барои рохат ба даври сеюм қадами устуворе гузошт. як ҳафта пеш дастаҳои мунтахаби Мянмар бо Сурия дар варзишгоҳи Тавуна стадиуми Янгон бозӣ карда буданд ва ҳоло Умар Хирбин инҷо тӯбро ба самар мерасонад. дӯстони гиромӣ, хеле барвақт дар дақиқаи 30 буд. бале доварон ҳам аввал шак доштанд ки инҷо ҳолати нобозӣ буд, аммо баъдан ҳисобида шуд ин голе ки аз ҷониби Умар Хирбин зада шуд. ҳисоб 1-0 дар дақиқаи 30 шуд. онҷо Мянмар дар бозии аввал дар муқобили Сурия бозии хеле зебо кард. дар дақиқаи 35 ҳисобро боз кард, аммо Алдали дар дақиқаи 71 тавонист ҳисобро баробар кунад 1-1. инҷо бошад ҳоло ҳамон голе ки зада шуд як бор дигар мебинем. бале ҳолати нобозӣ набуд. 100% Умар Хирбин бо як ҷасти зебояш ин тӯбро ворид тӯри дарвоза кард ва баъд аз ин голи зада шуда ҳисоб дигар бора дар муқобили дастаи мунтахаби Мянмар боло рафтан гирифт. ҳоло дақиқаи 47 ҳисор аст ин ки бо як ҷасти зебо голи дуюмро ба нишон расонид. бисёр ҳам бале голи диданӣ аст ва боз як ҳуҷуми дигар ва боз як голи дигар. боз ин голе ҳаст ки футболбозони дастаи мунтахаби Сурия ба самар мерасонанд. ин гол дар дақиқаи 51 аз ҷониби Аҷан зада шуд ва дастаи мунтахаби Сурия бартариашро бештар намуд. суриягиҳо гузариши хеле зебо аз ҷониби ин бозингар сурат гирифт ва ҳоло боз як ҳолати дигарро футболбозони дастаи Сурия бо гол анҷом медиҳанд. Умар Хирбин аст 54 дақиқа ҳисоб 4-0 мешавад ва умуман агар ба бозии дастаи Сурия назар кунем, Сурия ғарри чашм дошт. бо ҳисоби Ниҳоят калони 5-0 аз Ҷопон мағлуб шуда буд. ин ҳам дар варзишгоҳи Арабистони Саудӣ дар Ҷидда сурат гирифт. 5-0 мағлуб шуда буд, вале дар даври аввал Кореяи Шимолиро бо ҳисоби 1-0 паси сар намуда буд. акун бошад гуфтем бо Мянмар имтиёз аз даст дод, 1-1 шуд ва ҳоло акун ҳамин голҳое ки пай дар пай мезанад ва ҳоло боз як ҳолати дигар барои футболбозони дастаи мунтахаби Сурия бо даст бозӣ мекунанд. боз зарбаи пеналти аст. ин навбат ҳам Умар Хирбин бехато дар дақиқаи 63 голи навбатии дастаи мунтахаби Сурияро мезанад. суриягиҳо акун метавонанд ба бозиҳои оянда раванд ё не. ин албатта аз бозиҳое ки Кореяи Шимолӣ мегузорад бастагӣ дорад ва ин нигоҳ накарда имрӯз футболбозони ин даста кӯшишҳои зиёдашонро бо гол анҷом доданд. боз як бори дигар инҷо ҳолате ки ҳоло мо шумо мебинем, боз инҷо ҳамон Аҷан аст. дақиқаи 68 голи шашумро зад ва Алдали муаллифи ягона голе ки дар даври гузашта зада буд ба дарвозаи дастаи Мянмар, инҷо ҳам як голи худро ба нишон расонид ва суриягиҳо бо ҳисоби 7-0 ғалаба ба даст оварданд. سبعة وأنتم لا